Салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Тамошобинони азиз, ҳозир боз ҳама шумода мехоҳам шолкои дубайскиро нишон диҳам. Марҳамат, чандта гулои новинка омадагиян. Ино 350 сомониян. Сангошон хамилён. Донада 350 сомон, оптумда бо арзон мешава. Бисёра интихобаш, ҳозир ман ҳамаша шумода нишон медиҳам. Ина нигоҳ кунед. Сангакошон амахе санги хамилён. Духтарако кадомаш махкул мешава. Аз рӯи ҳамин навор скриншот карда мада партоен ва доставка мекунем. Нигоҳ кунед. Боз дигар намудошам ҳаст, нишон медиҳам. Интихоб бисёрай. Бор бисёр омадагия. Дигар намудошам хушрӯан. Нигоҳ кунед. Чӣ аҷоиб места танада. Як либосаш 350 сомонай духтаро донадаи. Чӣ хеле гуфтам, оптумда бо арзон мешава. Ина нигоҳ кунед, инаи чӣ хушрӯчая и рангаш. Мана ино дубайскишан. Ҳозир хитоям бисёр омадай шолк, вале и дубайскишай сабу какай. Марҳамат, инаи дуюм гулош. Ҳамаш ханам хеле сангзадагиай. Ҳамаш сангои оригинали хамилён доранд. То анамиҷара анамин нархай. Метавонед ки дархост кунед. 350 сомияи ҳамашон.